Инна лиллоҳ ва инна илайҳи роҷиун. Ҳар нафс чашандаи марг аст. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарои азиз, дар навори имрӯза ду хабар дорам барои шумо. Якташ хабари хуб ва дигариш хабари бад, мутаассифона. оғоз мекунем аз хабари хуб. Бачаке ки аз шаҳри Ҳисор буд, мо навориш карда будем, гуфта будем гум шудагиай. алҳамдулиллоҳи бачаак соқ саломат зинда пайдо шуд. И бачаак ҳамон хел аз дараи алмосӣ будай, тепа ба тепа мегзара лучоб, аз лучоб мехама пиёда то Бинисорака мебиё, аз Бинисорак мегзара ба парки нав, онумо парки зоопарк мегуфтем пеша гардони боғи ҳайвонот, ба ҳамунҷа мегзара, қавуҷаро тамошо мекунам ва аз уҷа мебиё ба боғи Сомонӣ. Якчанд рӯз хулоса дар ҳамин кӯчаҳо шаб рӯз мекуна. хеш таворош дидан, пайдош кардан ва ба хонашон бурданаш. хабари дуюм боша, мутаассифона хабари бадай. духтараке ки дина мо видеош кардаги будем, и духтарака ҷасадша пайдо кардан, Шабнама. агар дида бошен видеоро ман рӯзи ид гузоштум ва дар ҳамунҷа гуфтум видео саросимаи бениҳоят саросима ҳамун навора карда будам, то ин ки ҳамин духтарака ҳарчи зудтар пайдо кунем. хоб мутаассифона ҷасади духтарака пайдо кардан аз боғи ами кули ҷавонон. пештара Камсамолски ҳозири ном дошт, ҳозир кули ҷавонон шудагай. ай ҳамунҷа ҷасади ҳамин духтарака пайдо мекунанд. дуо мекунем ки аллоҳи нозанин ба падару модараш, ба хешу ақрабош сабри ҷамил ато фармоя ва гуноҳҳое ки хоҳар анҷом дода, гуноҳоша аллоҳ раҳмати мағфират гардонда боша. ба чӣ сабаб ин худша дар об партофтагӣ ғарқ кардагиай ба касе маълум нест. дар камераҳои назоратӣ ҳамун гирди ҳамун боғ, ҳамун кули ҷавонон, яъне дар гирду банои авай афтидагиай дар кадр чихе худша дар об ғарқ мекунанд. ва дуо кунем бародарон, дуо кунем, ҳамон сухани ноҷо нанависонем, илтимос. дар ҳамун видеое ки ҳамин духтара гум шудагӣ буд, дар ҳамунҷа дар комментарияш одамое ки суханои безеб нависонден, ман чанд комментарияша удалит кардам, дидагӣ чизома удалит кардам ва чандтаи дигаша успед накарда ба удалит карданша хабари марги хоҳара фаҳмидем ва видеоро худша удалит кардам. манам видеои ҳамун хоҳарак ки сураташ дар уҷа мондагӣ буд, ӯ видеоро удалит кардам ва дар ҷош ин видеоро мегузорам, то ин ки бинанд мардум хотиршон ҷамъ шава ва дуогӯ бошанд барои ҳамаи хоҳараке ки худша дар об парфтагиай, барои падару модараш дуогӯ бошанд ки аллоҳ сабри ҷамилшон бута. илтимос, гумони бад накунем бародарои азиз. пеш аз оне ки ягон нафара видеои гумшудагиша мегузорам, ман дар фикр меафтам ки ҳамин мардум чӣ хел реагировать мекарда бошанд дар ҳамин видео. зеро бисёр аз тамошобинои тоҷики мо фикр накарда сраза хулосаи гапшона дар комментария менависанд ба дашному, ба гапҳои безебу, ба гапҳои қабеҳу, ба суханои айдоираи одобу ахлоқ дур. ҳамин кортон хато ай бародарҷоно, суханои ноҷо нанависонед. дар ҷои ҳамин одамои гумшуда додарои хутонову хоҳарои хутонову шахсои наздики хутона як бор гузорен, дарди падару модари ҳамон одамои гумшударо як бор хутон эҳсос кунен, дар вуҷуди хутон як бор чен кунен ҳамон дарди вайёра, баъд комментария нависонен, ба фикротонро баён кунен. сабуксарона комментария нанависонен, илтимос. сухани бисёр як харабор меган, умедворам фаҳмиден. аллоҳ нигаҳбонтон. ҳамҷа як 2 секунд реклама мекунам. кадом нафарое ки аз шаҳри Санкт Петербург ва ҳамун областҳои гирду банои шаҳри Санкт Петербург, Тоҷикистон бор равон кардане, дар ин инҷа рақамҳои телефоне ки мебуро акаи Сайфулло камазистай ҳамин бародар, хоб ширкат чанд камаз доранд, як ширкати Турна Экспресс меган, ширкат ташкил кардаган дар шаҳри Санкт Петербург, ки нархи борбиёришон 80 рубли русия бародаро. 1 килограмм бора 80 рубли русӣ караган. ҳамин пеш 90 рубл буд, ҳозир 80 рубл караган. арзон кардаганша. ва и камазошон то кулобу дарвозу то ҳамин
اینا بختر و ناحیه‌ای که در گرد و بنای بختر و در گرد و بنای کلوب به همین جاها میره. ای خیلی باشه تو دروازه و انجا میبرن برا. کدام نفرایی که بار روان کردنین زنگ زنین معلومات پورا را همه اکا خودش پرسان شوین و همه اکا خودش گیرین معلومات را. از من صورت شد در اینجا میمونم. و این چونین کدام نفرایی که سفر به خانه الله کردنین حج عمره در اینجا رقمای تلفنی که میبرو حج عمره اکای سیفالله از من اینجا نمروش میمونم اینجا ده. شما نیز میتونین برای سفر کردن به خانه الله حج عمره از مسکو از تشکند در همین رقم‌های تلفن زنگ زنین. همراه همین اکا صحبت کنین. نرخشون به نهایت ارزانه و با خودتون پرسان شوین و نشاط چی سوالی که دارین همین اکا خودش پرسان شوین برادرای عزیز. قاری سیفالله.